дар чемпионати ҷаҳон оид ба бокс ки дар шаҳри Тошканти ҷумҳурии Ӯзбекистон ҷараён дорад, 4 тан аз муштанони меҳан ба марҳилаи чоракниҳоӣ рохат гирифтанд ва ин рохатҳо имкон медиҳад ки баъди ҳадди аққал пирӯзӣ дар ин марҳила варзишгарони тоҷик баъд аз 12 сол дубора нишоне аз чемпионати ҷаҳон ба ватан биёранд. Қобили қайд аст ки соли 2011 Анвар Юнусов дар чемпионати ҷаҳон дар шаҳри Бокуи Озарбойҷон баъди шикаст хӯрдан дар марҳилаи ниманиҳоӣ аз дасти варзишгари ботаҷриба аз кишвари Куба Лазаро Алварес Эстрада медали биринҷӣ ба даст оварда буд. дар ин рӯзи рақобатҳо аввалин шуда аз миёни варзишгарони тоҷик муштани ботаҷриба Асрор Воҳидов дар категорияи вазни 57 кг ворид ринг шуд ки ҳарифи ӯ аз кишвари Қирғизистон Мунарбек Саидбек Улу буд. раунди аввали рақобат бештар раунди омӯзишӣ буд, вале одилона бояд гуфт ки зарбаҳои зиёди нишонрасро муштани мо Асрор Воҳидов ба ҳадаф расонд, вале дар поёни раунди мазкур 3 довар бартариро ба варзишгари қирғиз доданд. дар раунди дуюм ҳам Асрор Воҳидов фаъолияи ибтидоии хешро идома дод ва зарбаҳои пайҳам ва нишонрасро ба ҳадаф мерасонд. баъди итмоми раунди дуюм доварон бо ҳисоби 3-2 бартариро ба Асрор Воҳидов доданд. дар раунди ниҳоӣ ва ҳалкунанда низ шоҳиди рақобати баробари муштанон гардидем, вале тақдири ин рақобатро қазовати доварон ҳал кард ки ғайриинтизори ҳамагон доварон бо ҳисоби 4-1 пирӯзиро ба варзишгари қирғиз доданд ва Асрор Воҳидов бошад дар ҳамин марҳила чемпионати ҷаҳонро тарк кард. Баҳодур Усмонов муштани бомаҳорат ва боистеъдоди кишвар зери вазни то 63.5 кг барои роҳ ёфтан ба даври ниманиҳоии чемпионати ҷаҳон бо варзишгари Таиланд Хонатип Пиднуш вориди ринг гардид. муштанон раунди аввалро хеле хуб шурӯъ карданд. муштани кишвари Таиланд таҳти рақами якум баромад мекард ва баҳодури мо бошад бо ҳаракатҳо ва рақсҳои зебои варзишии худ зарбаҳои муҳкам ва қавии худро ба ҳадаф мерасонд. раунди аввал бо натиҷаи 4-1 ба суди Баҳодур ҷамъбаст шуд. баҳодур дар раунди дуюм низ рақобатро ба ҳамин минвол идома дод ва бо ҷебу зарбаҳои мустақими хеш Хунатиби тайландиро дар вазъияти ногувор мегузошт. дар раунди дуюм баҳодур бартарии куллиро дар даст дошту 5 довари қазоваткунанда бартариро ба ӯ доданд. дар раунди охир муштани бо маҳорати мо боз ҳам бо боварӣ зиёд баромад мекард ва бо сабаби он ки раундҳои ибтидоӣ хеле фаъол ва шадид гузаштанд ҳарду каме эҳсоси хастагӣ мекарданд. ҳамин гуна бо дифои оқилона ва зарбаҳои рустамона раунди сеюмро низ баҳодур бо сари баланд ҷамъбаст карду бо ҳисоби 5-0 Хунатип Пиднушро ба Таиланд равон кард ва худ ба марҳилаи ниманиҳоии чемпионати ҷаҳон баромад. ҳамакнун баҳодур дар ин қаҳрамонии ҷаҳон бо дасти холӣ ба ватан бар нахоҳад гашт. муштзани сангинвазни меҳан Давлат Болтаев дар марҳилаи чоракниҳоии чемпионати ҷаҳон зери вазни 92 кг барои роҳ ёфтан ба даври ниманиҳоӣ бо варзишгари ботаҷрибаи кишвари Италия, қаҳрамони Аврупо дар соли 2022, барандаи нишони нуқраи чемпионати ҷаҳон дар соли 2021 ва дорандаи чанд нишонҳои ифтихори сатҳи баланд Азиз Аббос Муҳиддин нерӯсанҷӣ намуд. дар раунди аввал муштанон хеле боэҳтиёт кор мекарданд. он чизеро ки ҳозирин аз муштани ботаҷрибаи итолиё интизор буданд дар раунди аввал дида натавонистанд ва давлати мо бошад бидуни тарсу ҳарос фақат ҳамла мекард. дар интиҳо ҳамаи доварон бартариро ба Азиз Аббос Муҳиддин доданд ки ин қазоват суоли зиёдиро ба миён овард. раунди дуюм ва сеюм низ ҳамин гуна ҷамъбаст шуд ва ҳамаи доварон бартариро ба Азиз Аббос Муҳиддин доданд ва ӯ бо бартарии 5-0 роҳи хешро ба даври ниманиҳоӣ ҳамвор сохт. Давлат Болтаев бошад бо сари баланд дар марҳилаи чоракниҳоӣ бо чемпионати ҷаҳон падруд гуфт.